ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Сауду ТЖ ва мухлисои бачаи очкидор. Бардруи азиз, апашко ама каса созен тенҷен саломатиотон хубай вақтотон хушай. Зинда бошен. ҳама каса хуш омадем. Бардруи азиз, якта боло бигзарен. дӯстони азиз, имрӯз числа 22 августи соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 116 сомонӣ. дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардагем. ҳоз барои шуморо якта ва якта нархҳошона гап мезанем. Бардруи азиз, шумо то охири видеора тамошо кунед. ва форатон ки ай ҳамин канали ма ягон рӯз мошин, хона ё квартираҳои арзон бихарен, ӯ қавақт шуморо намегирен, поён да кнопкаи подписатсия ҳамура биҷиқен ки мисол ма видеои нав кардам, телефони шумода мерава. Ана ки мерем остуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана бобиҷон, لبای мошиноро дидед? ها دیدم ширкати бахтиёру баҳромҷон ها дар Россия, дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бод дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, ها аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش می اومده. бардруи азиз, мегзарем ба якум эълони имрӯза. Бардруи азиз, як мошини арзона гап мезанем, баъд хона ва квартирада мегзарем. дӯстони азиз, мошини фурӯши Toyota Camry 2 соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекунад. объем мотораш 2.4, коробкаш автомат. дӯстони азиз, печка кондисионераш кор мекунад, мега балонош 70%, хадавоиша бардруи азиз нав кардагӣ будиян. ҳуҷҷатош як 8 моҳи дига ҳуҷҷат дошта. дӯстони азиз, утилизатсиярам дорад. бардруи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пешина Қурғонтепа. нархи мошина 75000 сомонӣ мегӯяд. 75000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қамеша дар рӯи экран нависагиам. номерои телефонаш номерои билайнай, даи рақамҳо ватсап ҳам дорад. марҳамат, касе харидорен занг бизанед. дӯстони азизам, мегзарем дар дуюм эълони имрӯза бо диққат гӯш кунен. ана як бародар як хонаи фурӯшӣ рӯй кардагӣ ай Россия. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар Россия. бардруи азиз, Тулский област, город Алексина. ана город Алексина, бардруи азиз, хона дар Россия қарор доштай. ай Москва 120 километр дурай мега. ай Москва 120 километр дур будай. 17,5 сотиқ заминаи як хона ва як кухни дорад. дӯстони азиз, нархиш 550000 рубл мега. 550000 рубл. Вот смотри, вот так. Вот это дом, там речки есть. Вот здесь мы давно не косили. Трава сильно выросла. Мой. Вот то большой дерево, наша территория. А с той стороны вот то соседний туалет, дом. Вот между это, ну там 150 метров, там дальше. Просто трава так сильно выросла. И вот так, да, короче, вот внизу дома есть жрут. Речка. А здесь соседи живет. Вот так. Вот там тоже соседи живет. Все. Земля есть и нас половина. Давно мы не покосили. Смотрите, сколько там. Вот так еще раз. Дальше это ладно. Вот такой дерево. хуб, бардруи азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. лайкора ана фаромӯш накунед. касе меҳмоне дар канали мо подписатсия кунед. бардруи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, пешина Қумсангир, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Махтумқулӣ, 4 Далина. 12 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. ремонти хонаҳо нав, замонавӣ ба дараҷаи олишай. овсвич мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона, мирхона, заргӯшхона дорад. дарахтои мевадиҳанда бисёр дорад. дӯстони азиз, ва 24 ниҳоли лимонт дора, мисол ҳамишам падарка.
гирди хона маҳкамаи дарвоза часпондагӣ срочни бардруи азиз сум дар кора мега. Нархи хона 275,000 сомонӣ. 275,000 сом бардруи азиз, хона дар ноҳияи Ҷайҳун, пешина Қимсангир. Агар занг бизанем мегӯянд ки номерои канали Савдо Теҷа гирифтам, барои шуморо бо арзон мекунам. Марҳамат, занг бизанед. бардруи азиз, касе ки Россия моро тамошо кардесем, бо диққат гӯш кунед. Як ҳавлии фурӯширо гап мезанем, ҳам фурӯши, ҳам алишӣ. ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар Россия, город ана Краснодар, посёлка Энем. ана 5 сотиқ заминаи 3 дар хонаро фундаментош рехтагӣ, фундаменти хона обши 90 квадратаи. Обсвеч мега ҳастаи мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош 100% дар номи хичай. Мактаб, садик, магазин, балниса наздик айцуни азиз, 9000 дона ғишти пухта овардагиам барои мисолами хонаро кардан. дӯстони азиз, нархи ҳавлии фурӯшӣ 2,500,000 рубл гуфтагӯ. 2,500,000 рубл. ба суми сомонӣ чанд қамаша дар рӯи экран айсагиам ва соҳиби ҳамин ҳавлӣ гуфтагия ки Алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Ваҳдат да. ягон квартира боша Алиша мекунад. дӯстони азиз, марҳамат, касе харидори ё мисол ана квартира дорен ай шаҳри Душанбе ё шаҳри Ваҳдат, занг бизанед ам як кара. бардруи азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед, касе меҳмонем подписатсия кунед. бардруи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Иттифоқ, наздики Мошинбозор, тақрибан 2 истгоҳ гуфтагиай. ана ай остановка болотар, 3 сотиқ заминаи 4 ҳуҷра дора. ҳавлӣ ба сохти архитектурӣ ва дизайни коттеҷӣ сохта шудааст. бардруи азиз, як ошиёна дора, як ҳаммом ва такхонарам доштаи. ҳамаш зӯни азиз дар якҷоягӣ, дар дарунаш мисол ҷойгир аст. каме таъмираш бардруи азиз мондагӣ буда, овсвет ва ҳуҷҷат ҳам дора. дӯстони азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 320,000 сомонӣ. таъмираш бардруи азиз як ҳамтар дигаш мондагӣ буда, ана 3 сотиқ замин 4 ҳуҷра. дӯстони азиз, нархи хона 320,000 сомонӣ. номерои телефонаш кор мекунад, дар ин рақамҳо бардруи азиз WhatsApp ҳам дора. марҳамат, касе харидорен занг бизанед. дӯстони азиз, дар ёдтон биёрам ки шумо канали Савдо Теҷа ба чӣ ачкидоро тамошо кардесен. ягон реклама дошта бошед, номерои ма дар якум комментария ҳастаи. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. якхонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 33 метри квадратияй. доми навастройка. дӯстони азиз, квартира ремонти нав кардагӣ будай. ана нархи квартире ки тамошо кардесен, дӯстони азиз, 350,000 сомонӣ мега соҳибаш. 350,000 сомонӣ. касе харидорен, дӯстони азиз, ана числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, метавонен ки занг бизанед. бисёри бародаро гуфта буданд ки ай шаҳри бохтарам ягон квартираи арзон бимонен. бардруи азиз, марҳамат, гӯш кунед ва шуморо мисол аз ки ҷое ки хонаю квартира дар кораи комментарияи ҳамин видеода бинависен. хоб, бардруи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, кӯчаи Хатлон, яъне ки Ламанос гуфтагиай. духонага квартира дар 3 этаж қарор дора, 53 метри квадратияй. дӯстони азиз, масоҳаташ ремонти квартира навай. домои пешина будай, квартира мисол ремонташ нав будай, чӣ хеле дар сурат десен. нархи квартире ки тамошо кардесен 350,000 сомонӣ будай нархаш. 350,000 сомонӣ. марҳамат, бардруи азиз, касе харидорен, ана метавонен ки занг бизанед. дар видеои пешина бисёри бародаро ана як комментарияро аҳамият додам. як бародар нависта буд ки ай шаҳри Турсунзодарам ягон мисол хона ё квартира бимонед. марҳамат, бародарои азиз, нагӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, пешина номаш Регар, дар 4 микрорайон қарор дора. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. дӯстони азиз, ана 35 квадратай, доми навастройка, квартира ремонти нав кардагӣ буда, чӣ хеле десен. мисолна падесам ана тозаи хушруб да. дӯстони азиз, якхонага 4 этаж, шаҳри Турсунзода, нархаш 248,000 сомонӣ. касе харидорен, занг бизанед.
хуб бардуи азиз апашко аз куҷое ки хона ё квартира намондам комментария ҳами видеода бинависен ма дар видеои пешина мисол бардуи азиз ма дароӣ мекунам арзоноша барои шуморо реклама мекунам ва бардуи азиз ана то охири видеора касе тамошо кардагиен дар комментария баҳои видеора бимонем бардуи азиз рақами 5 бинависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо кардем дар комментария рақами 5 бинависен бардуи азиз ва як мисол касе ки реклама дорен чизе ки барои фурӯш дорем бардуи азиз ҳамин рақамода танҳо дар ватсапш бинависен мошин дорен хона дорен квартира дорен мисол ягон чиз дигар барои фурӯш боша ҳамин рақамода дар ватсап имош бинависен бардуи азиз мо дар видеои оянда рекламаш мекунем лайк подписиясиро фаромӯш накунед хаяка Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.